рӯз ба хайр тамошобинони гиромӣ қадр. аз шумо арзи сипос мекунем ки вақти бебаҳои худро барои тамошои барномаи омода кардаи мо сарф карда меҳнати моро қадрдонӣ мекунед. имрӯз суҳбати мо дар бораи ситораи варзишҳои сабук ки ба маҳдудияти ҷисмонӣ нигоҳ накарда монеаҳоро паси сар мекунаду ба ҳадафҳои мондааш мерасад. ин варзишгар Оскар Писториус аз ЮАР мебошад. Оскар Писториус варзишгари бепо ки дар мусобиқаҳои дави масоҳаташ кӯтоҳ иштирок мекунад. Чемпиони шашкаратаи бозиҳои паралимпии тобистона 22 ноябри соли 1986 дар Йоханнесбурги ЮАР таваллуд шудааст. дар 11-моҳагӣ бо сабабҳои надоштани устухон аз зону поёни пойҳояшро мебуранд ва ба ҳамин нигоҳ накарда ӯ дар мактаби таҳсилоти умумӣ барои ҳама буда таҳсил мекунад. аз хурдӣ ба варзишҳои давидан, регби, теннис, шиноварӣ ва варзишҳои танбатан шуғл доштааст ва баъди осеб дидани зонуҳояш ӯ танҳо ба варзишҳои сабук машғул мешавад. аз сабаби машқҳояш ӯ донишгоҳро дар синни 30 солагӣ хатм мекунад ва соли 2008 дар донишгоҳаш варзишгари сол эълон мешавад. дар бозиҳои паралимпии Афина 2008 дар давидани 200 метра ҷои дуюм ва дар давидани 100 метра ҷои якумро ишғол мекунад. соли 2006 дар чемпионати ҷаҳон байни маъюбон дар ҳамаи масоҳатҳо ғолиб мешавад. барои давидан ӯ протезҳои углепластикиро истифода мебарад ки нархаш $30,000 мебошад. углепластик материали мустаҳкамтарин ва сабуктарин ҳисоб мешавад. боз чунин протезҳо барои истифодабарандагонашон нақши пружинаро мебозанд ки барои давидан кӯмаки иловагӣ медиҳанд ва дар назди варзишгарони оддӣ афзалият пайдо мекунанд ва аз ҳамин сабаб соли 2008 Писториусро аз иштирок дар мусобиқаҳо маҳрум мекунанд ва ӯ баъди 4 моҳ дар суд исбот мекунад худро ва дар мусобиқаҳо иштирокашро барқарор мекунад. рӯзи 14 феврали соли 2013 тақрибан соати 3 шаб дар хонаи Писториус шаҳри Притория арӯсаш Рева Стенкамп кушта мешавад. хабарҳои он ки Писториус арӯсашро хаёли дӯст карда куштааст полис тасдиқ намекунад ва мегӯяд ки куштор дар вақти баҳсашон ба вуҷуд омадаасту дар ҳамон муддат дар хона ғайри ҳардуяшон ҳеҷ кас набудааст. баъди 8 рӯз Писториус бо гарави $113,000 муваққатан озод мешавад ва парвандаашро оғоз мекунанд. баъди 18 моҳи тафтишот Писториус айбдор эълон мешавад ва 1 сол аз озодӣ маҳрум мегардад. 20 октябри соли 2015 бо шарти 4 соли ҳабси хонагӣ озодаш мекунанд, лек баъди шикояти суди олии ЮАР Писториусро дубора ба ҳабс мекашанд ва 6 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. ноябри соли 2017 суди олии ЮАР парвандаро аз нав тафтиш карда ҳукми маҳруми озодиашро то 13 солу 5 моҳ зиёд мекунад. Писториус ба ҳама исбот кард ки барои ба орзуҳо расидан ҳеҷ чиз монеа шуда наметавонад, лек орзуҳои амалишуда метавонанд моро ба ҳар гуна роҳ баранду давоми умри пурбаракати мехостаамонро бебаракат гардонанд. аз ҳамин лиҳоз дар халқи тоҷик матале аст ки олим шудан осон, лек одам шудан душвор аст. хайр, то барномаҳои дигар, хона ободу сарбаланд бошед.